салом дӯстони беҳтарини ман, ҳама аксозен хубен, фарзандакотон хубан, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Азо раҳмат барои дастгириҳотон, барои суханои хубтон. Раҳмат ки вақти қиматитонро дариқ намедорен, мара тамошо мекунен ва бениҳоят суханои хуб менависонен. ай ҳаматон миннатдорум, ҳаматонро аз барои Аллоҳ дӯст медорум. Азизони дилам, чӣ хеле ки шумо медонен ҳини рафтан монай нами куҷам книву даводави рафтан борои книви нам хеле дига пухтапазам ака як дусе видеода кам мешава. Азизони дилам, хай тамошо кунен духтарои хушрӯи ма, видеора дастгирӣ кунен, лайкҳои худтонро дариқ надорен. иҷада мо инами пишти нами кору боромон дара инаҳо зибо видеора дара озвучка кардастам духтарако. хай хулас нам хеле кору боро, шумо да чӣ кору бор машғулен, чӣ ҳол дорен, чӣ хеле созен ҳаматон. савол метен ки кай мерен апа? иншолло ки моҳи дига раҳкӣ мекунем мерем, бо шумо да видео мекунам, мепурсен ба самолёт мерем, ба раҳ мерем, вақти рафтанмон баъд мегӯм ки ба чӣ мерем духтарако. ҳамаша видео мекунам, шумо да чӣ мекунам, мепартом, мебинем. ана михе дӯстони азизи ман, духтаракои хушрӯи ман, ма дар иҷа шуморо компания Эрсага тавсия метиҳем ки анами апаҷон ма аллакай ҳаматон мешиносен. ма чанд бора ки рекламаш мекунам. беҳтарин ширкатаи духтаро, марҳамат кунед, касе ки регистратсия шудагӣ нестай, рақамҳои болои экран да бинависонен. камтарак дар борааш маълумот метам. ширкати Эрсак ширкати Туркияи духтарако, ки ҳамаи узбекҳо кор мекунанд, тоҷикҳо нав кор да дуромадастанд. анами апаи ма дар 1.5 моҳ 70,000 ойлик да буромадагиай. як бор харид мекунӣ, ду та одама да тагид регистратсия мекунӣ. агар ду та одами дигарра регистратсия кунанд, балтон 10 бал шава, шумо аллакай маоши 70,000 да мебуроен духтарако. марҳамат кунен, кор кунен. шумо худтон медонен ки касе ки дар ҳамин ширкатҳо якум шида кор мекуна, албатта ки ӯ шахсият бурд мекуна. духтаро розыгрыш мондагиай, розыгрышошон дайнам хеле пасудаако, нам хеле чизо мондагиай. касе ки регистратсия мешавад, дар ҳамон розыгришҳо иштирок мекунад, соҳиби анами тӯҳфаҳои хушрӯ мешавад. ба ширкати Эрсак чизои косметикӣ, доруворӣ, тамоми чиза дора. кадоми дарутон доғ дорен ё ки нам хеле проблем ния рутон, заказ кунен, апай ма ба шумо рароӣ мекуна. неки ма боварӣ дорам ки кор дар шумо маъқул мешавад. беҳтарин ширкатай, бидуроен кор кунен, айноми канали ма гап занен, шумо да бо беҳтари хушрӯтар нишон медиҳанд. духтаракои хушрӯи ма, иҷада ма сарости ма ош тайёр кардам. ами тоҷик мардум чӣ дора, ами бори бисёр дора ки ҷойда набоша, ами фақат куҷа мекунаву бор чӣ мекунаву хай нахарид нашава. барои амқа як рӯзда, ду рӯзда, ним рӯзда намешавам чизои тоҷик мардума ҷамъ карданаш. чанд рӯз мекашаву чанд рӯз давом мекуна. мара нами ҳолум дайнами раҳ, дайнами ним хеле коро мегзара рӯзи дроз. хай бо иншолло ки ватан рафтам, бо ҳар рӯз пухтупазак мекунам, шумо да видео мекунам, ки ҷое бирам шумо да навор мекунам. иҷада очаҷонам да ма банкаи зирабою бодринги салониро экадай, ака мо мерем ку бароям қа 4 дона ро экадай. гуфтам оли тайёр нашидиан, хай нохӯрда мерам. гуфт ака модар чӣ хела нохӯрда нара бачам, биги бихӯи ки ҳами ҳози бихӯршон бабра. гуфтам хай майли бош, шумо да видео кардам банкакои очама. ҳазор раҳмат очаҷон. модар ки да ҳами ҷай ҳама чӣ маҳкам мекуна, ҳамаи фарзандош да роӣ мекуна. ана михе духтаракои хушрӯи ма, иҷада магазин рафта будем, харбузаву шоколад гирифтем. хай дига ҳеҷ дар кор набуд, бо шумо да видео кардам. духтарои хушрӯи ма, иҷа ма соус тайёр кардастам. бо дидум ки да холодильник дута бақлаҷон будая чи камтарак капуст. гуфтам хай ами ҳамаи чӣ медозумша, картошкаша кам медозум. имрӯз соус тайёр мекунам. хостам шумо да камтарак навор кунам. ана михе духтарако, имрӯз ҳеҷ ҷо нарафтам. чизе ки тайёр кардам дар хона шумо да видео кардам, тамошо кунен. ҳаматон да тамошои хуб. баъд духтарои хушрӯи ма бисёр савол метиҳен ки дар ки ҷо хона гирифтен, хонатона чӣ кор карден. духтарако, мо хонамона зимистонӣ фурӯшта монда будем, фурӯхтемша, худоро шукр, хушбахтона. чӣ
чӣ мекунем? Иншолло соғ саломат бирем дар Тоҷикистон. Намедонам ай ки ҷош хона мехарем. Чанд хона ёфтаем, бечораи хонагиёмон хиср хуштоман мераванд, одамои калон мебинанд. Бо мо мегем иҷаш хелия, иҷаш хелия, иҷа ҷош намешава. Хай мега ки иними хитон биёен бирем бихарем, мо дигар ҳеҷ ҷора диданӣ намерем. Хулас худмон мерем, соғ саломат расидем, ҷобаҷо шудем, хона мековем, меёвем. Дар ки ҷое боша фарқ надора, Қирғанай, Душанбеяй, Ҳисорай, фарқ надора, ки ҷойда боша, ҳамин ҷош дилфор боша, маъқул боша, хай ба пули мо мувофиқ боша. Албатта ки дар ҳамон ҷа хона мегирем. Оли дар ҳеҷ ҷо хона нагирифтаем. Инаи саволтонда ҷавоб додам беҳтаринам. Хаянам хеле дар ҳақмон дуогӯ бошен. Хай бо оли то рафтан мама шумо да чандта видео мекунам. Ҳама вақт ма ба дуои шумо эҳтиёҷ дорам. Дар ҳаққам дуо карданам фаромӯш накунед. Ҳама вақт дар ҳаққтон дуо мекунам. Дӯстони беҳтарини ман. Иҷада ма соусак ман хеле ҳама чизакоша зир бондам духтарако. Чихел дидестен ҳама чӣ дора и соуси ма. Беҳад бамаза шудак тайёр кардам. Бо шумо да видео кардам. Хай чӣ хеле медонен. Ами кори мо ҳамия, ягон авқот мекунем, ягон ҷо мерем. Ами шумо да видео мекунем. Як таби шуморам дар ҳамин ғарибӣ болида шава, хирсан шавен. Барое ки ман худам дар ҳамин ғарибӣ медонам ки одам чӣ хел дилгир мешавад, чӣ хел безор мешавад дар хона. дӯстони азиз, навора то охир тамошо кунед. Ина иҷада силкаи VPN мондагим беҳад хушрӯ кор мекунад. VPN бесплатни дар Play Market-он мезанен. Анами иминанами кабутакша ма скачат кардагиам беҳад хушрӯ кор мекунад. YouTube вообще намечаспа. Скачат кунед, баъд тамом гирёнаш мекунед. Кабутак мечиқанеш, кабутак мешава, гирён мешава, медроен. YouTube бемалол тамошо мекунед. Ҳама ҳактон скачат кунед духтарако. Видеои занҳои тоҷика ҳамаша тамошо кунед. Хай дӯстони азиз, навора ба охир мерасонам. Худованд ҳама ҳақта нигаҳбон бошад. Дар ҷой бошен, сиҳат саломат бошен, ҳама ҳақт соҳиби фарзанд шавен, ҳама вақт хушбахт бошен. Худо нигаҳбон то видеоҳои оянда. Русаминҷон, чанд сура мекунӣ? Чанд сура? Бисмиллахиррахманиррахим. Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар. Сидина лана, сидина нала, сида Муҳаммада. Сураллоҳ, Аллоҳу акбар. Якум ҳоҷи кунавола мадра мосамад рамиер ва аминат баламе кула вохвахан довад. Дуюм лолал ва куата я биоем аиму азим. Сеюм баъд ҳоҷи дигашам мекун. Ина тайно ка кавсара сибил валка вал хайна сонка хвалабтал. Alhamdulillah Rabbil Alamin Rahmanir Rahim Malik Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Молодец. Чорум бадошнаё. Хулоса мадастон гапон мо худосхо автомадаст. Наҷм бача. Худосхо автомадаст. Самамон да хона худос. Ҳамка сура тамом. Мошалло, ҳай духтари мо хеле молодесае, асалаки ман. Духтара у офизай ки сумо медонем у манест. Ма уфтай калони ма уро майдакун куйкаба. У манест баро амика уро манаген. Ёсамина мега у манест, мега у калонай ма майдая. Ох манест.